қаҳрамони филми дар орзуи падар муҷозот шуд. додгоҳ меҳрубонро 15 сол зиндон кард. беҳрӯзи саид ки дар филми дар орзуи падар нақши меҳрубонро бозӣ мекард, барои 15 сол равонаи зиндон шуд. додгоҳи ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе ҳунарманди 25-солаи тоҷик беҳрӯзи саидро ки бо иҷрои нақш дар филми дар орзуи падар машҳур шуда буд, 15 сол аз озодӣ маҳрум кард. иттилоъ додааст хабаргузории Парстудей. ҳамзамон манбаъ қайд кардааст ки тибқи қарори суд 3 сол аз ҳукми зиндони беҳрӯзи саид бар асоси қонун дар бораи афв кам карда шудааст. ҳунарманди ҷавон худро ёвари Рустами Эмомалӣ шаҳрдори Душанбе ва писари раиси ҷумҳури Тоҷикистон муаррифӣ карда, аз ду соҳибкоре ки аз дӯсти ӯ қарздор буданд, талаби фавран бозпас додани беш аз $100,000-ро талаб кардааст. беҳрӯзи саид бо бозӣ дар сериали дар орзуи падар ба коргардонии падараш Саидҷони Қодирӣ шӯҳрати фаровоне касб карда буд. ин сериал дар авоили соли 2000 яке аз пуртарафдортарин сериал дар телевизиони Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт.